Салом алейкум. Шумо дар канали Тоҷикон Music Awards имрӯз дар меҳмоном як шахсият ҳаст ки хеле шахсият ки мо рости гап 1 сол 2 сол шуд суҳбат накардем. Ба телефон гап мезадем, мо ба телефон гап мезадем, ҳамдигара мепурсидем, саломатиё ҳамдигара гуфтем ки ҳар рӯз дар телефон будем. оне ки суҳбати наздики қариб муддати 1-2 сол шуд набуд. 2 сол шуд набуд. хак ман номшам гуфтан шарт нест. Шон МС ки ҳама мешиноса, канал Шон ТВ, Instagram Шон ТЖ, короче се ном дорада, дар площадка ҳар хел ном дора. Барои имрӯз даъватш кардем ки барои чӣ даъватш кардем? Бисёр одамон мегуфтанд ки нависанд ки ака Мансур Шон МС кати корро баҳс карди, чӣ ба Шон МС дига кати неста ка Мансур. Ман фақат як гап гуфтагӣ будам дар любой таш ки Шон МС зиндагӣ дорад. Шон МС ҳамчи кори худ чай. Бисёр одам гуфтанд ки аки Мансур тура кидат карди рафт. Ман гуфтам ягон каса кидат карда нест. Ин ба хотири ҳамин одамое ҳаст ки фикр мекунанд ки мо Шон МС кидат кардагем. Не. Шон МС худш не дар барнома. Ман хуш омадӣ Шон МС. Салом алейкум. Акмата Шабоз мегум да. Шабозjon хуш омадӣ. Ин барнома мо омаде ки ин барнома суҳбат бо Нигматов. Ҳам як чӣ пурсам татара. Ҳамин худ дар масъала кидат ку гап занам одамо гӯш кунанд ки мо кидат кардагем, кидат кардагем нест. Рост мегам. Ям асадай хайр. Чхелай. Мисолози ман қати якай Мансур вақте ки ҳамкорӣ кунам, и одам чизе слишком качественный мекунам, мисол барои ӯ вақт дар кор. Аммо да медонем ки мо мисол XBet реклама мекунем. Мо монетизация YouTube чизе ки зиндагиамонро пеш мебарад. Ин мардак ба ҳазура аиса туёшса кас рафтаиста. Аиса гуфти гапо хай хидмат додаиш оша мо бахӣ намекунем. Як мақсади мардак ҳар намуд даход дора. Ане ки мо як намуд даход дорем. Мисол и ба фикрам и якам прекрасно мара мефаҳмам, ман якам мефаҳмам. Ва ягон ҷои хафагӣ байни ма ва якам нест ки мисол мо қар кунем ки ту мара кидат кардӣ окей ма пеш ту пеши ман омадӣ гуфта хеле ҷои хафа шавӣ нест. Не ман Шон ма кадам қарӯз гап зад мезанам. Не мардум фикр чанд қашид мо ҳамдигар кам суҳбат шидаг нестем. Мардум фикр мекунад ки ма тара кидат карагем. Мардум ҳам хел буда хулосаш ҳамяе ки мега ки о дига Шон МС ту писанд намекунӣ дига кати кор каси. Ман ҳамада гуфтагим ки дар любой ҷо бода казат мекунем ки ина мардак данҷа персонаж ки ман одам ки ма дастгириш кардам, марам дастгирӣ кард плюс яй ма бадим. Мо ҳар мо плюсо мо дидем. Мо ягон ай хафа нестем. Ягон бор мара гапи ягон сухани мара тоза дар замин мондагӣ нест. Ҳамин соат 3-6 зандан любой кори мара буд карага. Барои ки ранги додар қабулш карагем, ранги додар эҳтиромш мекунам. Ман ягон чай гуфтам, ман хакмар чихина мегирам думбадам мегардоним, бача зиндагӣ дора, фарзанд дора. И мешина мара нигоҳ мекуна. Не, и буд кори хуча пеш бара, пешравӣ и чӣ қа пешравӣ и мекуна ҳам қа плюс ма да. Пага меган ки даже ки дарахтиша аз я зара решаш ҳам мо ҳам бошем, мо да плюси худ мо ҳастай. Ман Шона барои гуфтам ки Шон метавонӣ ки рави як кори зиндагӣ табиин, коро табиӣ бо як кор бешам дигар совместно кор мегирам. Аз мо як проект дига дорем. Совместно ҳеҷ проекта ҳеҷ ка намедона. Иншолло фос проект рӯзои наздик худо рӯзои кор ҳал шудеста, на рӯзои аст ки ай хориҷа пешниҳоди мо караган. Мо бояд клипша съёмка кунем, Шон бояд худ сухан нависа, суруда авторский куна. Ҳамин чиза рӯзои наздик мебинем. Баъд як чиз дига Шонҷон, дар ҳамқа муддате ки ту ҳами рафти сен кор кардасти, ягон плюс аст худат, ягон плюс чӣ дори навигариҳои худат ки мардум воли намедонад тоз ки мардум фикр мекунад то рафтаисти тозра мега студия хича надора, чизи хича надора. Да мардум гапи мардум ҳамия. Гапи мардум яка хай мисолози первак мо мегем ки хай дизайни кабинет ма хел диди мисол мо дизайнер уже файрод кардем. То что ки чтоб дизайнер канаш хела пеш хидмоне иҷалата кашол ки ҷазонтик мона кунем. Мақсад дизайнер овардем кабинет соз кеста. Хай на бо ихтипризм барои свет микрофон рафтисти. Ози ама минусомон авторский ай. Ози бад мисол қати якай Бурҳон кор кестем. Сафаров проект нағз мешноси. Ози ами хел маслиҳато кардем ки полни клипои мара мо дам мекунам. Ин чиз беҳтарин меша ки як чизи навигарӣ барои ки он бача опити кори худша дора. Чӣ ба дар Инстаграм ягон каса подписатсия караги нести. Ами просто ами смисл мара просто фаҳмо ки ма дами ҳайрон мемонам ки медонам ман рости гап 0 мондагӣ ман фикр мекунам ягон кор шудагӣ буд ки 0 мондагӣ буди. Яки гуфтам ами просто мехоҳам фаҳмам. Мисол дар ҳаёти гузаштаи ман буд одамое ки до сих пор мехоҳанд лезит кунанд. Мада ё наздикои мада.
вақте ки ман инстаграм букшам по-любому наздикома подписаться мекунам. Да, ман ҳаст мефаҳмам. одамое ки айре берунан не ки мада наздикан бас ҳаст баъзе мраз одамои акай Мансур бахшиш барои группи Словакӣ до сих пор лезид мекунанд наздикои мара шиносои мара ҷурои мара итари мекунанд меша ай номи дига одамои гузаштаи ма гап мезананд чуна дига каса падават мекунанд ам хеле аромошам аст аями ҳисоб ма фикр мекунам ки бигзор пишти ма наздикои ма саршон дар бало намонанд аммо бахчуна медонанд ки ма ҳурмат эҳтиромшон мекунам ози мардум уваженра то қадар подписка да подписчика да чӣ мебинад ки то шо ту лайк намонди не ки лайк да ҳаёт ина дас пеши бар салом алейкум лайка алло шон фалон кора буд кардан дар кор ҷияни ма зодрӯз дора пеши ҳамсинфош дабра табрмиш ки хоб ака ина лайк ина ҳурмат не обязательно аку ака интернет ё ки на мисол мада ягон чизи хита лайк намоне ки ака хай мисол ту занг бизанӣ ма ягон бор не нагуфтам единствен дар ҳаётами як бор дина не гуфтам ки ака камтар коро мисотар медача инегӯй нест и ҳамдигар фаҳмед ту гуфти ки ака ма рӯз мебличка омада гиян барои ки ма тара як рӯз ду рӯз пеша ки предупреждение додагӣ набудам ки ма тара нафтам ки шон ма тара ҳамин рӯз сёмка ина гуфтам та ҳамун дина занг ки шон ма ҳамин рӯз сёмка мекард гуфти ака амеда мебел овардестан ман хеле проблема да гуфтам ки чӣ гуфтам та гум кор таки пага чӣ қадар гуфти пага шад меша ака соати чанд гуфти гуфтам ҳамин хоб мехези алоқа мекунем соати 12 занг задам медонам 12 мехези 12 не озиру режим безеб шуда ака шояд соат 8 9 меша хоб мебара сарио 7 8 бедор мешам уже чӣ хеле ки ранги одамо шидам Ajaxbet чанд пул мегирад чӣ ба я просто ама меган ки шо намиси Ajaxbet $2000 мегирад мегӯям ва агар ман $2000 мегуфтам эҳе шон алиш мекардам ша чӣ не хака Ajaxbet хасу мегирем хайм чизи махфияи чизи шахси махфия баъд мо медонӣ чӣ дар интернет чӣ кофтем як чиз та кофтум ёфтум мардак бори ма вообще дар ами интернета кофтум вай ёфтум фристайл та адри ҷога мехезонанд таку хит кардӣ адри ҷога мехезонанд наскид меган дар бораи наски мехонӣ фаҳмида не ки ҳоз як та дар ин барнома фристайл мекунӣ медонӣ як фристайл ман тара мегум дар бораи чӣ то ҳамун чизоро меги даки худат фаҳмидам меша қабул хас ҳарш мекунӣ ай ватан я имрӯз 20 е бозай бит сар кунем ватан ты мада модари ты мара бугу бачам ты чо рӯз пас и дори иди парчам ма таъқидат мекунам табрикат мекунам сидқан ман мехоҳам ки ҳама вақт дарди дил ма да ту бугум ки ма чӣ хе имрӯз шодам дард дига нестай дама дига несту шамоле ки сард медодама ба хонакои ханак дай ватани мама як орзу дорум и қариб мешава амалӣ ки иншолло ягон кас ғариб нашава айта дур бирава ягон тоҷик бача мехоҳам ҳама да ту бошад да зери парчамат фарзанди ту и қадар ҳар ҷо парешон фарзанди ту ҳар ҷо да ти тупид маҳозишон шиштагӣ да и ватан кадестама эҷод гапоира ки ягон дақиқаш нестана зиёд ватани мама ёдат кардам фарзанди ширинат агар ки ман ширин бошам ранги фарҳод ширин бад ошиқам дари ватан ошиқ шидам да ҳама ҷош ошиқ шидам духтаре ки дакадагӣ дама духтаре ки партофта ки мара айма рафт духтаре ки баъди ма ёфтак ба гуфти худаш бо ҳафта не ки хаиҷ гап надора биёва сатта не ки ма ту озира амун номоли сарта садқа бешам ту ягонаи да дили май сари навугу ака повтор дӯсти беҳтарин дӯсте аст ки ҳама вақт бартай дӯсте аста ки да қинитам да тори сартай меқапа ки фота мега брат ма қатитам брат ҳаракат ки ба пеш брат ма местам ма яқӣ буд уна дӯсти беҳтарин ки нигоҳ дорам ай дурӣ ма да дӯсти беҳтарин ай мухлисе ки ба зурӣ партофтаги корча шиштаги ма да
کامنت منویسه گپ نسته صغیره به پدر مادر. صغیره به پدر به مادر در اکایم صغیره که هیچ که نداره رقم یکم برای او را برای که کم بغل مرا میفهمه صغیره به پدرم مرا علم داره رنگی ما که ای دلش بیرون میکنه غم درد رنگی ما صغیره دیدگی روزای سرده به پدر به مادر نگین داره خدا ده بالا به پدر مادر نگین نگاه داره ای بالا کسی که ای پدر مادر ده بسیار دوست میدارش که یکی دونش داده ده زیری پوست امو آدمه که ایقا وقتا قگیده قدر موندگی یادت کدگی زندگی ده به پدر مادرم ای سر نفهمیدم باور بگو پدر پدر یگانه کسی بود که او قشبی خندک کار میکردک حتی با یک لباسی تندک باری شکمی ما باری شکمی فرزنداشان او قدر عذاب کشید نقل که بگوشان بگو حیات چه خیلی که دیدی ای پدر بگو حیات چه قین بدای بدن پدر تخد دادیم روز پدرشان که بکت نقل واقعی بعد خروندن پشوندن دادن عقل پدر انتظار فرزند پدر در هر جای زیغ کسش با خرسند پدر با فرزندش پدر انتظاری فرزند هر یک دقیقه حیات مادم میگیره امتحان نمی بده حیات امیره بخوانشان چیزی که вже minus تمام شده که روز چی نگره اومده مردم انتظار شوه کانال شان تیوی چی انتظار شوه کانال شان تیوی من حرکت دارم تا سالی نو که هفت رپی نو شوه ده تا کلیپی زور شوه یک تا کنسرت همین روزای نزدیک دیدم در کانال یک اسکتی دویت پارتفتیم فیت کاری پارتفتیم یوان بود با فکر من یوان هم بچه شوگیردی نوه چخیر او مثلا که گلی خدرو میگن که باید таланти خوبه داره که من خیال میکنم که ایما دیده таланти او خوب تره چی برای چی نمیدونم چی مثال ایما را علاقه مردم قبول که هر یک کاری که من میکنم روی شاد میره و ایو پسی پرده میمونه مهنت هنرش حتی именно насчет текст нависиш من خیال میکنم ایما دا بقوه تره تکستش نه تکست نویسیش حرکتش حالی امی ذوقی که من از سالهای پیش داشتم ولی میگن شانی اول ذوقی که داشت امو ذوق من دائم میبینم و باوری دارم که آینده انشالله اولش خداوند چنه که با دستگیرش میکنیم خاکیش وقت نشون میده تو اوور نسی که داد نمیکنن تو با فکرم آدم شناس نیستی نه ما همه چی خیلی بگم شاگردو چند کس که داد کردن ای پرناشون وقت دار نه چند کس اخی یک کس دو کس داد کرد خیلی قصنا یا خالتا هستن یا خالتا 5 کیلوگرم همین مردک گوریده همین هم قسمی که سال کار کردگی روز که واس بینی دغلطیدگی کو هم آدم نامش میتونی گفتن چه اون روز که واس بین دغلطیدگی آدم دستگیری کردگی اکای پیتر ما هم کامگن که موزیک نومش تمام برای که آدم نمیخواد خیلی چه خیلی سان سخته آدم نمیخواد که حتی گفتم بده اون کلیپ که قد دستگیری میکنه کمان نگفت موزیک جان با خدا عاشق بود همه کامگن که موزیک گفتنی آدم نمیخوام نامش بگیرم اما آدم هست که حالت بود که اکا خیلی سوی کلان دا مرا پاسد کرده بگم که نه خیلی вопрос жизни смерть بوری بوده که بعد که ما روسیه رفتم چی کردم فقط اکا ما اومدستم اکا ما همه چی که در روسیه است هم میرفتیم با خود لکسوس یا ماشینای قطعی ایرپورت میگرفت چند کسی موزیک جان 3 کس خوب که ندادر جان بین 3 کس 3 комнатага люкс холодильник بود خیلی ویدیویی که پیترش رفتگی بود همش بدم آدمی که روزی که مومنت شدگی با امید هم آدمی که کیدت میکنه ده کیدت هم میری کی اما کیدت شدگی بدم اون روزو دارم خیلی تاریخ هم هست بسیار آدم هست که مثلا تو فهمیدی چه خیلی وقت دامانا و مانو کی زنگ میزنن که شون میگه موتر انتظار میگه بیو میگه تو میره این کیدت میشه من 13 سال پیش قریب هم تاری میشدیم هم تاری شدیم با آدم زنگ که اگه بخش ما تلفن در خونه موندگی ده کانترکت داشتیم نشدم را باید دستم شما گرفتیم با خیلی هم خیرت که تلفن نواردوش ما گشتیم اومدیم که بعد زنگ زد که هم خیلی کار برش دکه تلفن در جای کار بود مقصد نه توضیح بمیریم پروژکتور خرید میکروفون خرید خیلی نصیب همه چیزی که همه در مدت که یک روز ده 24 ساعت آدم میزد وقت دادن 24 ساعت ها 24 ساعت تو یگان وقتی داره که صرف کنی برای خانگی برای کودک و فرزندات
дарди ширин меган ку ин ҳами ҳаки ҳами хона мера бефарай бо мӯи сар там мекашам ку дар меёне ки дарди ширин ама қати кӯдакот бозӣ кардам мисол бо духтарча майдаки моиша нав гап занӣ рафта бо ҳами инам дина шаб рафтум бо ду шаб хонада набудем ҳами кору бор ремонти кабина қати саргардон ата ма ёд кардам дигар вақтан ҳами кори дуниёи шум рост рафтам хона як чимача як фарзанд як балерянка меганда чизе ки мери чи асаби чизи дори стресс ҳам кати мебури мереда ҳамин як чи дад боша 2016 кора сар кардем худма 16 17 чӣ сола дар мактаб ман ҳами адабиёта соз будум ай пиштунам яки таваллуди шоирора намедонистам пешна баҳои 2016 2017 карчи мон кора сар кардем корида ба фикрам 17 ака хана 17 хато дим сола хато ҳам карайса боша пеш айма омадам пеш ма чиқа гап бад якум клипи ки вақти ватан бад иха ака чиқада ака мегӯям ки мисол ҳамун чане ки ман пеш худам месадам гап чавд ки нарад ки датат мекунам истифода пепара исус хай ҳаметуни мардум дози кем дам камера анҷом мудага мо чи истифодат бурдем чи кидатат кардем чи минус овардем да ҳамин кори карда як ҷоя кардем ну ака теа саволе доди ки мегӯи чӣ сешти агар кидатат кардем чи минус овардем исусан воро открита бугу агар ман ростша бугум агар ман хаб кунам бора ки гапи рост неста ё бора гуфтанда не барои ки тара гуфтаги будан ки мо кидатат мекунем як ҳамара меган ака ами ҳачида мумкина мисоли оддӣ матра мегум ака вот допустим инами семечка чи ай чача семечкаи чача вот допустим ман магазин мерам мегум семечка мехарам чача як кас мегӯяд ки чача безе баъд чоко бихар ами чокора мегирем анаста чоко хурдо месам яка ки айда чача нагирифтӣ любой одам ба хича дора конкурент ё душмане ки тра пас бизана стати бачаҳо ира мо барои хурдан намоне хурдан лаган варди барои реклама бинед ма семечкои чача ромада хатя мегем гаре не кори химо намедонем чӣ каде баъди видео баъд мо рост шуда инстаграми химо мегем яка мансури хаметамо мебарем хурдан қаде коробка метитарата чизи съёмка мекунем сторис народ коробка онаш як коробка каланда як пачка бдӯзи не мо чизе як гуфтем ҳамон кора мекунем тамом аст короче я ҳафта коргарои шонтеви семечка ҳастад тамом без проблем да ҳамин қаки мо ҳамкорӣ кардем ки шонда ҳам як ду сол кор кардем баъд дар хилос бисёриш гуфтан ака мансур ту мега шона мега контракт караги мега намемониша ки москва рава консерт кунад хеле буд ки ака мансур савол москва консерт монан не вақте ки мо маслиҳат кардем ки москва консерт мерем ку ака мара вақте ки занг мезадам барои консерти москва мо мегуфтам ман намерам акаи мансур гуфт ага хеле ака ма ту да сухан мегӯям ки яҷоя мерем ман қатъи мерем ту расчёти мара гирифтагӣ уж ака мисол расчёт буд ки ман мерам баха мера апай шабнам мера бо ки буд наимҷон мера чия ки ту расчёти мара дори мисоли гап ина ту мисол бигирем ту iPhone 11-ро якум бор тоҷикистон меёрӣ $1000 фурӯхтанӣ тасаввур ки як одаме ки қатъи ҳамин корда бояд партнёр боша одамта як ҳафта пеша ту $500 меёрад дигар ту чи $1000 меёрӣ мисол рози пеша ту ман консерт мерафтам бо чи ҳафта пас қайти ту бо консерт мерафтам барои мардум ки одамое ки бисёр мана менависанд дар рӯз бисёр бора ки дар номерои Tajikistan Music бисёр менависанд ки аки мансур консертшона намонде шумо моро ким кард бишарат кардем консерт намонӣ консертишон намедонам ҷа открит ҳозир мегӯша консерте ки бача хелеш ки мо шуд ҳам хел туғри шуд ки гуфтва ки ия ма пиши кор рафт ростига мара ма пиши кор ними кор болои кор шуда ба худо дига ягон чизе ки мо успед накардем ростига и бедам даю дига ям чанд бор дод аки мансур чикор кунем ростига мара чанд бор гуфт ай сабаби ки кор боро ман натонистам рафта корум брондае ки мо насо худаш медонад ки ман зала маслиҳат карда худат прекрасно медонӣ мо ҳама ҷора ёфтагӣ будум ҳатто мо нархи билет нарх ма даже билетои самолётам туда брадам ҳама шал шудагӣ буд хай зиндагиам хештакам семейни кор буду кори инами бисёр мондагӣ буд дига натонистам рафтам зиндагӣ дар бораи вай темое ки вай хонди номш мегӯяд темое ки падар фарзанд ғариби ватан хай ба фикр ма як чизи вайш аки чиста дар бораи ягон маҳсулот просто ки медонӣ чӣ мардум фикр накунад ки ин дар бораи фарзанд ту хондагӣ дори дар бораи модар падар хондагӣ дори ин дар ҳамин тем метавонад дар омадан темаи худ дор просто не чихам
بیا نقشه میده چه میکنیم فریستایل آش میکنیم ягон мурдаи хеле мавзӯ нахондаму نه من میدم اینترستی شمی آخه ай чӣ сар куназӣ آش پالو буландтар бугӯ салом алек народ касое ки ёнбош када тамоша дорем тасаввур кune лагани ош агар бошада пешнон дистора шуштагӣ ҳама сақфоизе тайёр шикам ба зиндагӣ омода ҳай яъне ки дистанда мекни боло яке уси ягон овоз мия аблава бо ақсағирои салғатид меша далави оштоқа мемони ба ҳазур мегара гӯштора майда карда майда ки гӯшта болои ошта баршта чиснок дора сабзии реза кардагӣ адушия браток ҳама сақфоиз меша шикам мешава сер иченда ёдил меброя ҳофизити ёки репер ишит фақат ба ошай ишит фақат ба лаган лайли дар кор нест ма маҷнун нестм дани мамин братан маҳози сағираи гӯшна ошиқ не баъди бо ягонта дига боша бо беқошиқ не боша ягон қурутов да барш боша ягон стаканаки пириов задаги қурутови руғании гӯшти ай олим боша агар боад души мегузара дурунда қурутови руғанӣ как будто аз душия яка бодаи хинники иси барфи иси борон дурун шашликча шашлик нагӯ ки дору хоҳӣ мефорам мози рост ман бирам тахтача аюси закас кунем ба ягонтае ки бекорча майдаш када шава мулоим пухтагӣ боша ҳама сарфоиз боша яъне ардушӣ боша кускавой боша говӣ боша набоша бо гӯспанд ки баъди хурдани ю давлени меша баланд баъд ман вурем лимончой яки чои кабуд бихӯрем бо ҳамиҷа да бигардем ҳама сар буд шашликам чизи зурай акар не ки дандон набоша ба камтара ғам метаранги ҳайвон хойдан мегирӣ меброрӣ бо ай сар хойдан чӣ дар корами хели шашлик биё монда самбуса боша аки братка бовар ки ардушия дар кор нест ягон таваққам мезани самбусаи руғанӣ ба гӯшти гов бо гуфтесам ку гӯсманд мада зарар мекуна ҳо ма камтарак давлениё мешава баланд вақте ки зики бачам ё кишам беҳад хирсанд ё ки чизи гӯспанддор бихӯрам братан камтар мазам мегреза конкрета ту семечкаи чача отвечат мекунам ва гуфта будам ки аму даи чат бояд бидроя куш шава чача семечка мехӯрия душӣ мешава ягон се қопча да пуштат пор мекунӣ маҷбурӣ бариш хона агар конечно бесум боша ози якай мансур мона грузин мекунем барои гапсемечкара як коробкаша хона мебарем братиш ҳама сарфоиз меша пацаношон тв як ҳафта хӯрок нест ролто неста и ҳафта бе и ҳафта фақат семечка завтрак обед да ужин ҳама сарфоизе братка тока чача нужен инамихе бардак бориш нош ватан модар бисёр ноз мега ки дар бораи ватан и медониш дар бораи модари хондагӣ дар бораи чизе ки озмо якум фристайл буд ҳама медониш ки хондагӣ будӣ ине дар бораи ҳамин чизо ки хонд ин чиза якумур ба фикрам хонди и хали темада набуд ягон чи дар бораи ош пош авоқот хӯрока небуд фақат ролтана кам чизе ки дар пеш ролтана тамом бачаҳо хайна интизори 7 суруди нав репи нав дута клипи нав то 2020 сола боди кина баъд як чизи дига ки серано дар ин канал подписчикои шон ҳастай шонда 30,000 намераса ки 200,000 шава то 18 январа ки шон рӯзи зодрӯз дора хайҷиам неста мумкин 190,000 ки дар ҷасе мумкин 170 за шон боше но 20 набоше агар 20 дига тонгзаран шона 190 та меша не ки ям қайки ҳамин бача 200 та гуфтагия ина мо 200 тара мо такрор кардем барки адик чизоре ки мо кардем ҳама 1000 раҳмат одаме ки подписатсия карда канал 1000 раҳмат ҳар як лайки шумо ҳар як нигоҳи шумо ҳар як тамошои шумо як камбағал як муҳтоҷи ки дар зиндагии муҳтоҷи дастгирӣ дора мо ӯро дастгирӣ мекунем шумо як прекрасно хитон ҳаматон медонед ки канали мо канали хайриявӣ аст айр аз ки шон ҳамин канала да мо аввал дод ба фоидаи хичам дод ба фоидаи мо ҳам дод ба фоидаи чиқа мардума дод хана ки мо дига гуфтем ки хайрихуш кунем ки то намешавад мо чизе ки буд ҳама кашон гап задем ҳама да барои ки худо нигаҳбон нашон ягон гапи дига дошта боша марҳамат нашонҷон гап зан мардум да чизе мехоҳи гап зан братан гӯш дорам мардум да чӣ гуфтанем брат бояд бор дигам ягон одамое ки моро тамошо мекунен нигоҳ кунен да ош мо дар бораи ош хондем ку ака ям қадар одаме ки моро тамошо мекунанд ҳар як таъми бигем
одамое ҳастанд ки барои оше ки мо мехӯрем як донаи бринҷ меёранд мода ба як просмотри ҳамун як дона бринҷ мода меёранд як лайки ҳамун як сабзии резакадагияка як комментарияи хубшон як пораи гӯште аст ки дар болои ҳамон мемонем не ки одамое ки ақорат мекунанд ҳеҷ гап не шумо дар мо ҷо ёфтем братан бринҷ аввал тоза мекунем ки санг мусриш мефартед шумо ба ин сайро мақсад раҳмат касоеда ки ҳамавақт дастгирӣ мекунанд ва раҳмат одамоеда ки ҳатто моро шум мебинанд ку одамои шта раҳмат ки мисол гап намро мебина не хеле қати мега ки инами одам да ма чӣ вақте хел ман сарф кестам мекишаш мебурам мерава лишни показуха ма терминатор матрабу қапум миёнта мешканам нами рекламаи холӣ намекунанд хати ҳозир шумо ҳеҷ кап бесоҳиб нест дар ҳамин замона асоби ҳамин санъаткору одаме ки камтар машҳур шид бо як обязательно гапҳо як одаме қати ҳамкорӣ мекунад ки мисол айман аз партнер чи як одаме аст ки ака як вақти қилинда есичо ҳоид мегум ҳеҷ кап бесоҳиб нест ҳаст одами душмани баақл ака ку ҳурмат душманои баақлам да ҳурмат ки просто мара мебинед мор да ҳамин одам намефурам мегӯ мекишӣ мебурай пай кор мешавӣ на хита да вақта да ма сарф мекунӣ на пишти ма гуноҳ мегирӣ маро ақорат мекунӣ на ҳечи братан ту ба кори хити ма ба кори худмон и душмани баақла ака ҳазор раҳматам хеле душманда ва ҳазор раҳматам хеле мухлиси дӯстеда ки моро дастгирӣ мекунанд ва ҳазор раҳмат акаи мансурда ки қати мо ҳастай дар бари моҳай ва ҳазор раҳмат касоеда ки сухани маро намешканен зиндаву сарбаланд бошен баъд бигзарен канали мо меҳмонӣ то шумо омадан мо хай репои нава ранги дистархон партуфтан мегирем братана мақсад хай одам як ҷо меҳмонӣ рафт дасти холӣ намеояд як лайк қати меояд братан як комменти хуб қати меояд хуш омадем ба канали Шон ТВ ки силкаш дар поён мондагия яке агар операторо тоис акаи мансур вақти ютуб дар покистон шугирдор бекор шид инами круге ки дидестен инами кругдам мумкин ки бимонанд канали мара метавонед беҷиқен рост канали мо партиятон ҳаматон интизорем таваккалтон ба худо то барномаи дигара